рашку хусумат ва кинаву адоват аз хислатҳои бади инсонӣ ба ҳисоб рафта, дар аксар мавридҳо сабабгори нохушиву ноҷурӣ ва фоҷиаи гӯшношунид мегардад. Кам иттифоқ меафтад ки нафарони дар банди рашку ҳасад афтода сабру таҳаммулро пеша ва хашму ғазаби худро дар ин гуна ҳолат фурӯ нишонанд. Чунин як ҳолати ногувор дар шаҳри Ваҳдат боиси ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ, бардоштани як нафар ҷавон ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шудани ҷавонзане гардид. муносибатҳои ошиқонаи як нафар ҷавонзан бо ҷавони 25-сола дар шаҳри Ваҳдат ба хусумату бадбинӣ табдил ёфта, оқибат ҷавонзан бо истифода аз сӯзишвории нави бензин дилдодаашро оташ задааст. ҳодиса санаи 26 августи соли 2020 рӯзона дар соҳили дарёи Кофарниҳон воқеъ дар деҳаи шаҳрбори шаҳри Ваҳдат рух додааст. гумонбаршуда Шамсиева Шаҳзода Саидбобоевна соли таваллудаш 1999 истиқоматкунандаи кӯчаи Салимзодаи шаҳри Ваҳдат дар заминаи рашку бадбинӣ Шаҳрванд Раҷабов Наврӯз Тоирович соли таваллудаш 1995 сокини шаҳри мазкурро ки қаблан муносибатҳои ошиқона доштанд ба сари рӯяш моҳи сӯзишвории бензин чошида сипас оташ задааст. ай пушти мошин ба флашкаи бензина гирифта қати зажигалка шиштагӣ будам да дастам додаку гуфтина чӣ хеле ки маҳқулайта то дилат хунак шудана чӣ кора мекунӣ бикун хестаги ҷа омад росто ҳамихе эстодаги бетарайна пожалуйста чӣ кора мекунӣ бику гуфт ман ҳамихе ба флашка да дастам датори санг ҳамихе эстодам ва ба флашка айтори сарш рехтам басай фреб гуфтам то кай фреб мекунӣ ҳамита гуфтам мегум ки аку басай ис нигоҳ ку ки ҳамихе алос ҳамихе гирён кардам зажигалкаро ки алов давид басинша. дар натиҷа ҷабрдида бо бардоштани зарари вазнин ба саломатӣ ба беморхона дастрас гардида бистарӣ карда шуд. мувофиқи санади ташхиси тибби суддӣ ҷароҳати ҷисмонии Шаҳрванд Раҷабов Наврӯз ба зарари вазнини саломатӣ бо аломатҳои хавфнок барои ҳаёт мансуб дониста мешавад. ҷинояти мазкур аз ҷониби кормандони раёсати кофтукови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ бо доир намудани чорабинои оперативии ҷустуҷӯӣ ошкор карда шуд. гарчанде ҷабрдида содиркунандаи ин кирдори ҷиноятиро пинҳон медошт, вале бо коркардҳои оперативӣ кормандони милитсия Шамсиева Шаҳзодаро дастгир намуда ҷиноятро ошкор намуданд. қалидаги хоб будам омад ҳамихе тил тондаку дастош хеҷазир маълум буд ки айдри об омадаги буд табтар ба ман вақте ки вай хестам дидам алло полни мардагӣ ман фикр накардам ки полни хе безе бачдагида сухтагия дара гуфт ки бира гуфт рост хонатон бира телефони ҳеҷ када ҷавоб нате вообще касе занг зад ҷавоб нате мара найдай намедонӣ. аз рӯи нишондоди дастгиршуда Шамсиева Шаҳзода Раҷабов Наврӯз ба зиндагии осоиштаи ӯ дахл гарда сабабгори вайрон гардидани оилааш шудааст. маҳз ҳамин сабаб гардидааст ки гумонбаршуда даст ба чунин кирдори ҷиноятӣ занад. феълан аз рӯи ҳодисаи мазкур бо дастрасии моддаи 110 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат нисбати Шамсиева Шаҳзода парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида дар пешбурди тафтишот қарор дорад.